дуруд бинандагони азиз, манзур аст барои шумо барномаи дурахшон аз телевизиони вилояти суғ. Бо шумо ҳастам Аҳлиддин Шамсиддинзода. Чун шумо огаҳӣ доред, имрӯз аз тамоми тоҷикистони маҳбуб, аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилояти Хатлон, шаҳри Душанбе, аз вилояти азизамон вилояти Суғд, аз 18 шаҳру навоҳӣ албатта иштирокчиён ба мо тамос мегиранд, занг мезананд, албатта дархости худро мегузоранд ба саҳифаи иҷтимоии барнома ва хушбахтона омада иштирок мекунанд. ва имрӯз барномаи дурахшон аз ҷониби идораи телевизион ва радиои вилояти Суғд дар ҳамкорӣ бо кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар вилояти Суғд таҳия ва пешниҳоди мардум мегардад. агар шумо, фарзанди шумо, набераи шумо ё худи шумо дорои истеъдод ва лаёқати фавқулода бошед, пас рақами телефоне ки ҳоло барои шумо намудор аст занг занед ё ба саҳифаи иҷтимоии барнома ки ҳам дар фейсбук ва ҳам дар инстаграм бо исми барномаи дурахшони телевизиони вилояти Суғд сабт шудааст, албатта дархости худро гузоред, мо шуморо ба барномаи дурахшон даъват мекунем. ва имрӯз меҳмони барномаи дурахшон ҳастанд ду бародарон аз шаҳри Бӯстон ки ба барномаи дурахшон ба унвони барнома албатта дархост гузоштанд ва имрӯз хушбахтона меҳмони барномаи мо ҳастанд. ман қабл аз ҳама бинандагони азиз, қаҳрамонҳои барнома ки имрӯз бародарон бо як ҷидду ҷаҳд омодагии хуб ба барномаи дурахшон омаданд, хушомадед, хайрамақдам мегӯям. хушомадед бачаҳо. ман боварӣ дорам ки имрӯз кайфияти шумо, омодагии шумо ҷиддӣ аст. биёед барои бинандагони азиз худро муаррифӣ мекунем. марҳамат. ман Қурбонов Шоҳинҷон, хонандаи синфи 5 муассисаи давлатӣ мактаби президентӣ барои хонандагони болои қад дар шаҳри Бӯстон мебошам. офарин. ман Қурбонулла Шоҳҷон, хонандаи синфи 3 муассисаи давлатии мактаби президентӣ барои хонандагони болои қад дар шаҳри Бӯстон мебошам. офарин, аҳсан. шумо қаблан барномаҳои дурахшонро тамошо кардагӣ будед? тариқи телевизор тамошо мекардед? барои шумо писанд буд? бале, хеле писанд буд. ва хостед аз падару модар дархост кардед ки ба мо албатта занг зананд? бале. ва мо дар ин озмуш ширкат варзида истодем. офарин, аҳсан мегам. кани чун шакли барномаро медонед, барномаи мо озод аст, худро озод ҳис кунед. ман мехоҳам ки имрӯз дар барномаи дурахшон ба мисли бародарон ҳар се суҳбат кунем, атрофи истеъдоди шумо барои бинандагони азиз албатта маълумот медиҳем. ҳамин хел? бале. хоб, кай ба дунё омадед ва ба синфи як ба кадом муассисаи таълимӣ қабул шудед? марҳамат. соли 2014 ман Қурбонов Шоҳинҷон дар ноҳияи Айнӣ ба дунё омада, соли 2021 ба муассисаи давлатии мактаби президентӣ барои хонандагони болои қад дар шаҳри Бӯстон хонданро сар кардам. аввалин омӯзгоротон ким буданд? аввалин омӯзгори ман Манон ва Муҳаббат Шарофхоҷаевна буданд, ки ба шумо чиро ёд доданд? яъне ки ки ба асбоб ман хунондан? ҳалли мисолҳоро, хондани китобро, расм кашиданро ва ғайраҳоро ба ман ёд доданд. офарин, аҳсан мегӯям. имрӯз саҳми ана ҳамин омӯзгори шумо буд ки шумо тавонистед ана ҳамчун як навраси донишманд, бале, ки иштирокчии озмун ҳастед, омада дар минбари баланди барномаи дурахшон сухан мегӯед. чӣ арзи сипос мегӯед барои омӯзгоратон? ман ташаккури гарму зиёди худро ба муаллимаи худам Манон ва Муҳаббат Шарофхоҷаевна расонида гуфтаниам ки ҳамаи заҳматҳои шумо шуд ки ман дар ин барнома ширкат варзида дониши худро сайқал медиҳам. офарин, аҳсан, марҳамат. шумо кай ба дунё омадед ва ба кадом мактаб қабул шудед? ман соли 2016 ба дунё омадам ва ба соли 2023 ба синфи 1 қабул шудед? қабул шудам. ба мактаби президентӣ? офарин, аҳсан. аввалин омӯзгоратон ки буданд? аввалин омӯзгори ман Шариф ва Маҳинбону мебошанд. офарин, аҳсан. шумо чун медонед имрӯз барномаи дурахшон муаррифгари истеъдодҳо аст, ҳамин тавр? бале. дар кадом ҷанбаи ҳунар набошад? имрӯз Шоҳинҷон, албатта Шоҳиҷон, шуморо чӣ гуна муаррифӣ кунем? дорои чӣ дастовард ҳастед шумо? ман иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст, иштирокчии озмуни Шоҳмод, иштирокчии озмуни рӯзномадори беҳтарин ва китобхони беҳтарин ва ғайра озмунҳо ҳастам. офарин, аҳсан. бародаратон чӣ? бародарам низ дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст, дар озмуни рӯзномадори беҳтарин, дар озмуни даври вилоятии Шоҳмод ширкат варзида дониши худро сайқал додааст.
ман дар ин озмун аз рӯи номинатсияи адабиёти классикӣ ширкат варзида додарам бошад, аз рӯи номинатсияи адабиёти бачагона ширкат варзидааст. офарин, аҳсан мегӯям. имрӯз дар муассисаи таълимӣ, албатта мактаби президентӣ барои хонандагони болоиқа дар шаҳри Бӯстон таълим мегиред, тарбия мегиред. Чӣ гуна шароит фароҳам оварда шудааст? Ташаккури зиёд ба президенти кишварамон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки ба мо бачагони давраи истиқлол ҳастем, ба мо чунин шароитҳои мусоидро фароҳам оварданд ва мо бояд ҷавобан ба ин корҳои президенти кишварамон бояд асосҳои илмро аз таҳти дил аз бар намоем. офарин, аҳсан. Ки дар замири қалбаш, дар дилаш ният дорад ки ба ин ё касб масалан ин ё он касб масалан ноил шавад, соҳиб касб шавад? Ки кадом касбро дар оянда интихоб карда мехоҳад? Марҳамат шумо. ман касби духтуриро ба яъне ки дар оянда мехоҳед табиб шавед. бале, барои чӣ? барои он ки ба ҳамаи мардум, ба ҳамаи инсонҳо мардум одамон ёрӣ расонам ва онҳоро саломат нигоҳ доред. саломат нигоҳ дорам. офарин, аҳсан. шумо? ман мехоҳам дар оянда асосҳои илмро аз таҳти дил аз бар намуда ба касби пуршарафи омӯзгор ноил гардам. Барои он ки якумаш ин ки ман дар оилаи омӯзгорон ба дунё омадам ва дуюмаш ин ки омӯзгорӣ ин касби пуршараф мебошад. хоб, аҳсан. беҳтарин насиҳате ки омӯзгоратон барои шумо карданд чӣ насиҳат буд? чӣ мегуфтанд? Мегуфтанд ки хонед бозхонед. ба фикри шумо паси ин суханҳои гарчанд забонзада шуда бошад масалан ҳама медонад чӣ истодааст, чӣ маънӣ дорад? мегӯянд ки хонед бозхонед ин маънои онро дорад ки вақте ки хондӣ боз замонро такрор кун ва ин ба ту кӯмак мекунад. офарин, аҳсан. инҷо мебинам шоҳинҷон Қурбонов. бале, чӣ ифтихорнома барои кадом заҳматҳои шумо пешниҳод карда шудааст ин ифтихорнома? ман дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар даври шаҳрӣ ширкат варзида ҷои ифтихориро сазовор гардидам. хоб, соли аввал буд ки ман дар ин соли озмун аввал буд иштирок ин. кардам. соли ҷорӣ чӣ? соли ҷорӣ низ ман дар ин озмун ширкат варзида истодам ва даври мактаби ин озмун баргузор гардид ва ин озмунро ҷамъбаст кардам. яъне ки рохат гирифтед ба даври шаҳрӣ? бале. офарин, аҳсан. дар ин анамин ҷодаи озмун омода кардан ҳамроҳи шумо кӣ омода мекунад шуморо? Кӣ раҳсипори шумо аст дар ин роҳи тӯлонии озмун? моро модарам нур ва молиқо месовнад тайёр мекунанд. вақте ки мо ягон ғазал ё ягон тезгӯякро аз бар менамоем, модарам аз ҳар куҷои он ба мо савол дода дониши моро сайқал медиҳанд. офарин. ин аз ман мехостам беҳтарин шеъре ки ҳарду медонед ҳар нафар шеъри дӯстдоштаи худашро хонад метавонем. беҳтарин шеър бошад ки ҳам аз қироаташ мебаред, ҳам ба маънияш меравед ва метавонем он шеърро таҳлил кардан, яъне ки маънои шеърро гуфта метавонем ки ин шеър дар бораи ана ҳамин чиз аст. хоб, метавонем. якум ки аз бародаратон оғоз кунем. марҳамат. шеъри Садиддин Айнӣ, булбулакони ватан. саҳаргоҳҳо ки булбул дар наво шуд, гул аз шодӣ шукуфту ғунчаво шуд. шумо эй булбулони боғи мактаб, саҳаргоҳон набояд хуфт ҳар шаб. шумо ҳам дар наво оед бояд, ки то аз боғи маънӣ гул кушояд. саҳаргоҳон гулистони дабистон, тароватбахш бошад чун гулистон. шумо аз ин гулистон гул начинед, шумо дар кунҷи бедорӣ нашинед. биёед эй рафиқон дарс хонем, ба бекорию нодонӣ намонем. ба олам ҳар касе бекор гардад, ба чашми аҳли олам хор гардад. офарин. анакнун анами 4 мисраи охирашро ҳамчун шумо бародари калонӣ кани таҳлил кунед. биёед эй рафиқон дарс хонем, ки аз бекориву нодонӣ намонем. дар олам ҳар касе бекор гардад, ба чашми аҳли олам хор гардад. ин чӣ маъно дорад? ин маънои онро дорад ки мо бояд вақти бекории худро ба бозиҳои телефонӣ нагузаронида бояд китоб хонем ва дониши худро сайқал диҳем. мо бояд бисёртар китобҳои бадеиро хонем. кани шумо? рубоӣ аз устод Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ.
гар бар сари нафси худ амири мардӣ, бар кӯру карар нукта нагирӣ мардӣ. Мардӣ набувад фитодаро пой задан, гар дасти фитодае бигирӣ мардӣ. яъне ки устод чӣ гуфтани буданд бо ин шеъри навиштаашон? Мардӣ набувад фитодаро пой задан, гар дасти фитодае бигирӣ мардӣ. Мардӣ ин коре нест ки онро ягон нафаре ки мушкилӣ дорад, Бале. афтида мондааст, дасти онро бигирад, бигирад. на балки онро тозиёна диҳаду дашном диҳад. дашном диҳад. офарин, аҳсан, бисёр шеърҳои пурмазмун медонед, ҳа? Бале. хуб, инҷо мебинам ҳамроҳи худ ду ҷувздони мавзӯгии озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб астро бо худ овардед ки ҳар як иштирокчие ки дар барномаи дурахшон ширкат меварзад ва иштирокчии озмуни фурӯғи субҳи донои китоб аст, албатта ин гуна ҷуздонро мебиёранд. мо аз рӯи ана ҳамин ҷуздон албатта саволу ҷавоб доир менамоем. бо ин бохабар ҳастед ва барои ҳамин овардед. имрӯз ман мехоҳам бо ана ҳамин маълумотномае ки шумо омода кардед, бо ҳамин ҷуздони махсусе ки ба барнома овардед, саволу ҷавоб доир кунем. канӣ мебинем ки имрӯз бародарон воқеан он чизе ки дар ҷуздон аст аз ашъори устодон шеър медонанд ё не. хуб, Бале. шурӯъ мекунем. Бале. офарин. офарин. устод абуабдуллоҳ рӯдакӣ ҳар бод ки аз сӯи бухоро ба ман ояд. ғазал аз устод абуабдуллоҳи рӯдакӣ. ҳар бод ки аз сӯи бухоро ба ман ояд, бо бӯи гулу мушку насими суман ояд. бар ҳар зану ҳар мард куҷо барвазад он бод, гӯй магар он бод ҳаме аз хутан ояд. не не зи хутан бод чунин хуш навазад ҳеҷ, кон бод ҳаме аз бари маъшуқи ман ояд. ай турки камарбаста чунонам зи фироқат, гӯянд қабои ту маро пираҳан ояд. ҳар шаб нигаронам ба яман то ту бароӣ, зеро ки суҳайливу суҳайл аз яман оянд. кӯшам ки бипӯшам санамо номи ту аз халқ, то номи ту кам дар даҳани анҷуман ояд. бо ҳар ки сухан гӯям агар хоҳаму гар не, аввал суханам номи ту андар даҳан ояд. офарин, аҳсан. имрӯз дар муассисаи таълимии шумо чӣ гуна шароит муҳайё карда шудааст барои илм омӯхтан? ҳамаи шароитҳо мусоиданд ва мо бояд илмро аз таҳти дил аз бар намоем. Синфхонаҳои зебо, мо дар синфхонаҳои зебо тарбият мегирем ва илм меомӯзем. Боз дар мактаби мо китобхонаҳо ҳастанд ва мо дар он китобхонаҳо рафта китоб мехонем. Боз ҳуҷраҳое ҳастанд ки онҷоро ҳуҷраҳои технологияи иттилоотӣ меноманд ва дар он ҷо зеҳни сунъӣ хеле тараққӣ кардааст. яъне ки анамин фанни технологияи информатсиониро, Бале. иттилоотиро, яъне компютерро хуб аз худ мекунед, ҳам Бале. барномаҳои Бале. ҳам ворд ва ҳам экселро Excel, албатта истифода мебаред ки ҳам барои ҳисоб кардан, навиштани масалан матн барои шумо кӯмак мекунад. офарин, аҳсан мегӯям. устод абуабдуллоҳи рӯдакӣ чун теғ ба даст дорӣ, мардум натавон кушт. Марҳамат. ғазал аз устод абуабдуллоҳи рӯдакӣ. чун теғ ба даст дорӣ, мардум натавон кушт. наздики худованд бадӣ нест фаромӯш. ин теғ на аз баҳри ситамгорон кардан, ангур на аз баҳри набид аст ба чархушт. исо ба раҳе дид яке кушта фитода, ҳайрон шуду бигирифт ба дандон сари ангушт. гуфто ки киро куштӣ, то кушта шудӣ зор, то боз ки ӯро бикушад он ки туро кушт. ташаккур. ҷалолиддини балхӣ пеши арбоби хират мояи имон адаб аст. Хоб. ғазал аз устод Ҷалолиддини ҷалолиддини балхӣ. пеши арбоби хират мояи имон адаб аст. лоҷарам пешаи мардони сухандон адаб аст. беадабро ба самовоти бақо манзил нест, дар самовоти бақо манзили мардон адаб аст. гарчанд ки дар ин ҷаҳон меҳмонем, бо адаб бош ки хосияти меҳмон адаб аст. хоб, киро ба одоб гуфта метавонем? одаме ки ба калонсолон дар автобус ё дар ягон ҷо ҷой медиҳад, онро бо одоб гуфта метавонем. одаме ки дар китобхона бо овози паст дар даруни дилаш китоб мехонад, онро бо одоб гуфта метавонем. одаме ки
ба дигарон гапгаронӣ намекунад, онро бодоб гуфта метавонем ва ғайраҳоро одами бодоб хоб гуфта дар хона метавонем. чӣ гуна хислат дошта бошад? Ба корҳои падару модараш кӯмак кунад? Аз гуфтаҳои падару модар сарпечӣ накунад? Бале. ба корҳои хона албатта кӯмак Бале, кунад. ёрӣ Хоб, расонад. офарин. Хоб, бо бародаратон чӣ гуна шеър аз худ мекунед шумо дар хона? Ки зудтар шеърро ба хотирааш мегирад? Шумо ё ки бародаратон? аз сабаби ин ки бародарам аз номинатсияи адабиёти бародарам бачагона аст, шеърҳои ин хурд аст, бародарам Тезтар аз ёд мекунад. тезтар аз ёд мекунад. хоб, офарин. аҳсан. устод Саъдии Шерозӣ моро биҳишти суҳбати ёрони ҳамдам аст. ғазал аз устод Саъдии Шерозӣ. моро биҳишт суҳбати ёрони ҳамдам аст. дидори ёри номутаносиб ҷаҳаннам аст. гар хуни тоза меравад аз решаҳои дил, дидори дӯстон ки бубинад марҳам аст. киро мо нафари соҳибдониш гуфта метавонем, донишманд гуфта метавонем? кадом шахс шахси донишманд шуда метавонад? ҳар кас одами донишманд шуда наметавонад ва одаме ки худро ҳам одаме ки зиёд меомӯзад ва худро намегӯяд ки ман бисёр медонам, хоксор аст. бале хоксор аст, онро мо одами донишманд гуфта метавонем. яъне ки хиради азалӣ дорад, Бале. бисёр китобҳоро хондааст. Бале. хоб, офарин, аҳсан мегӯям. имрӯз дар хонавода падару модар барои аз худ кардани дониш барои шумо чӣ гуна шароит муҳайё кардагӣ ҳастанд? падару модари ташаккури зиёд ба падару модари ман ки ба мо ин гуна шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст ва мо гӯшаи хониши худро дорем ки дар он ҷо ҳам китобҳои таълимӣ ва ҳам китобҳои бадеӣ аст. мо мизе дорем ки дар он ҷо дарсҳои худро тайёр мекунем ва агар вақти холиамон бирасад ё ба хондани китобҳои бадеӣ машғул мешавем ё ба бозии шоҳмот бозӣ мекунем. ба кадом намуди варзиш майлу рағбати зиёд доред ки агар фурсат шуд, вақт монд дар як рӯз бо ҳам бародар меравед, бозӣ мекунед? кадом намуди варзиш аст? ман ва бародар ва варзиши футбол, яъне ки футболро дӯст медоред? офарин, аҳсан. ба варзишгоҳи муассисаи таълимиятон меравед? агар мо аз мактаб ҷавоб шуда бошем, мо либосҳои худро дигар карда ба берун мебарем ва ҳам сайругашт мекунем, ҳам бозӣ менамоем. офарин. ба рӯбоӣ мегузарем. Умар Хайёми Нишопурӣ. бадхоҳи касон ҳеҷ ба мақсад нарасад. бадхоҳи касон ҳеҷ ба мақсад нарасад. то як накунад, то ба худаш сад нарасад. ман неки ту хоҳаму ту хоҳӣ бади ман баъд набинаму ба ту нек нарасад. абдураҳмони ҷомӣ. ҷон дар тани марди беадаб. ҷон дар тани марди беадаб ларзон аст. сад ҷон бидиҳӣ адаб харӣ арзон аст. аз беадабӣ касе ба мақсад нарасад, зеро ки адаб тоҷи сари мардон аст. хоб, инҷо мебинам ки достонҳо омода кардед. Абулқосим Фирдавсӣ. Бале, оғози китоб. қисман. хоб, марамат. оғози китоб. ба номи худованди ҷону хират, каз ин бартар андеша бар нагзарад. худованди ному худованди ҷой, худованди рӯзидеҳу раҳнамой, худованди кайҳону гардонсипер, фурӯзандаи моҳу ноҳиду меҳр. зи ному нишону гумон бартар аст, нигорандаи баршуда гавҳар аст. ба бинандагон офаринандаро, набинӣ маранҷонду бинандаро. офарин, аҳсан. инҷо мебинам боз ҳикояҳо чанд ҳикояҳоро бо худ овардед. Зиёуддини Нақшабӣ. хоб, соли 1290 ва соли 1350. хоб, чӣ навишта шудааст? дар бораи чӣ? устод дар бораи тарбия ҳам китоби тӯтинома доранд устод. дар ин китоб устод дар бораи тарбияи ахлоқӣ, дар бораи султон, тамоми ин ҳикоя дар бораи як тӯтие меравад ки подшоҳ тӯтияшро ба назди ҳамсараш гузошта ба сафар меравад. хоб, дар бораи зан ва шер бигӯед. зан ва шер. марде буд, ҳамсаре дошт ва рӯзе ҳамсараш як кори баде кард ва ҳамин мард занашро ҷанг кард ва зан гуфт ки ман аз хона меравам. вақте ки зан ба биёбон расид, дар он ҷо ба ӯ ҳам
зан дар дасташ кӯдакон дошт ва ба ӯ як шери калоне ба ӯ наздик шуд ва гуфт ки ман туро бо писаронат мехӯрам. Ман туро аввал хӯрам ё писаронатро? Зан ки доно буд гуфт, дар ин шаҳр подшоҳ шери калоне дорад ва ҳар ҳафта ба ӯ 7 одам медиҳад, то ки шер агар асабонаш хароб шаванд, тамоми шаҳрро зада несту нобуд мекунад. Ӯ шер хеле ҷанговари моҳир аст ва тамоми шере ки дар ин деҳаи мо ҳаст, вай шер зада мебошад. аз сабаби ҳамин шер тарсида меравад ва мегӯяд ки манро низ ба пеши подшоҳ роҳ медиҳанд. Баъд зане ки доно буд мегӯяд, майлаш рафт, туро ҳам дар он ҷо қабул мекунанд, лекин ту маро ва писаронамро нахӯр. офарин, аҳсан. хоб баъдан дигар инҷо ҳикояҳо ҳаст дар бораи ҳикояҳо аз маснавӣ. хоб бошад. имрӯз дар ҳамин масъалаи таълимии шумо ҷое ки таҳсил мекунед, боргоҳи таълимии шумо, миёни фанҳо кадом фан бештар ба шумо писанд аст? ба ман фанни математика, забони модарӣ, забони русӣ ва забони англисӣ маъқул мебошад. хоб барои чӣ имрӯз мо бештар забонҳои дар қатори забони модарии худамон ки 100% онро аз худ кардем, омӯхтем, баъдан забонҳои масалан русӣ, англисиро меомӯзем. Барои мо то чӣ андоза зарур аст ба фикри шумо? Барои чӣ кӯмак мекунад? барои он ки забондон одаме мебошад ки дар куҷое сафар накунад, дар он ҷо бо ҳамон забоне ки гуфта шудааст, дар он ҷо сухан гуфта метавонад. яъне ки барои ӯ кӯмак мекунад. хоб ҳикоя аз маснавӣ, қиссаи марди камбағал бо зиндониён. марде дар зиндон буд ва ҳар вақте ки амин одамони подшоҳ ба зиндониён хӯрок меоварданд, ҳамон мард тамоми зиндонионро зада хӯроки онҳоро мехӯрд ва зиндониён ба дод омада буданд ва рӯзе ҳамаи ин гапҳоро ба султон гуфтанд. султон ду хизматгори худашро гирифта гуфт ки ин мардро гирифта ба тамоми деҳа гардонед ва ӯро дар болои ягон шутуре шинонда гӯед ки ин мард шуморо фиреб медиҳад ва ин мард бовар накунед. Баъд вақте ки хидматгорони султон ҳамин зиндониро гирифта ба берун мебароянд, дар таги дари ҳамин зиндон як марде буд ки бо шутураш меистод ва хизматгорони подшоҳ шутури ӯро гирифта марди зиндониро барои шутури ҳамон мард шинонда ба гирди шаҳр мегардонанд ва вақте ки шаб фаро мерасад, хизматгорони подшоҳ меравад ва амин марди шутурдор ва зиндонӣ мемонад. Марди зиндонӣ ба марди шутурдор мегӯяд ки биё амин шутуратро ба ман деҳ, ман ба ту динор медиҳам. марди шутурдор мегӯяд ки ҳозир нафаҳмидӣ? хизматгорони подшоҳ гуфтанд ки ин мард ҳамаро фиреб медиҳад ва бояд ба ту бовар накард, гуфта шутурашро гирифта меравад. офарин, аҳсан. ман ин лаҳза мехостам ҳарду як амали хуб, як хислати хуби якдигарро бигӯед. масалан, кадом хислати бародаратон ба шумо маъқул аст ва барои шумо кадом хислати бародаратон маъқул аст? Кани хислати додарам хислате дорад ва ҳар вақте ки маро мот мекунад, ба ман мегӯяд ки ранҷида нашав, гоҳе шавад дофи дигар ту маро мебурӣ, як бор дигар ту маро мебурӣ. як хислати бародарам ба ман маъқул аст ки бародарам ба ман ба дарсҳои забони модарӣ русӣ ва англис ба ман ёрӣ мерасонад, кӯмак мекунад. хоб имрӯз бо ҳам шохмот мебозед, бозӣ шохмот мебозед. бештар ки мот мекунад, яъне меборад бозиро, ғолиб мебарояд дар бозӣ? гоҳе додарам маро мағлуб мекунад ва гоҳе ман додарамро мағлуб мекунам. бештар ки мағлуб мекунад? ки хубтар бозингари хуб аст ба фикри шумо? бештар ба фикри мо вақте муайян накардед? муайян накардед. ва мо имрӯз дар барнома фурсат дорем ки барои шумо агар як шохмот ташкил кунем, як бозии бародарона нишон дода метавонед. офарин, аҳсан мегӯям. инҷо боз якчанд ҳикояи дигар овардед. хоб умуман барои падару модар, барои омӯзгорон, барои он ҳамсабақоне ки имрӯз ҳамсинфоне ки имрӯз тариқи оинаи нилгунар, тариқи телевизион албатта тамошо мекунанд, чӣ мегӯед?
ман саломи гарму ҷӯшони худро ба ин тамошобинон ва ҳамчун муаллимаи азизам манон ва муҳаббат Шарофхоҷаевна расонида боз ба дигар ҳамсинфонам саломи гарму ҷӯшони худро мерасонам. хуб имрӯз ана ҳамин ба барномаи дурахшон иштирок карда истодед. Бале. хуб ба фикри шумо барномаи дурахшон чӣ гуна барнома аст? Дар ин ҷо чӣ кор кардан мумкин аст ба фикри шумо? ба фикри ман барномаи дурахшон ин барномаест ки тамоми ҷавононе ки ягон ҳунари хуб доранд ба ин барнома омада ҳунарашонро нишон диҳанд ва дониши худро сайқал диҳанд. офарин аҳсан мегам. биёед як ҳикояи дигар нақл мекунед баъдан бародари шуморо мепурсем. хуб Бале. ҳикоя аз маснавӣ хизматгори хиратманд. хиратманд. Хуб. Бале. подшоҳ дар дарбор хизматгоре дошт ки аз тамоми хизматгороне ки ба ӯ кор мекарданд ба ӯ 40 маротиба зиёд ба ӯ маош медод. Бале. ва рӯзе дарбориён ба ваҷд омада буданд ки ин хизматгори подшоҳ чӣ ягон мо низ аз ӯ ягон камӣ надорем. Барои чӣ подшоҳ ба ӯ ин қадар динори зиёд медиҳад? рӯзе аз як тарафи аз як давлат ба онҳо бо шутур бор меояд. Савдогаре дар як тарафи кӯҳ дар он ҷо мол мефурӯхт ва молҳои худро бо дигар молҳои ҳамин давлат дигар мекард. ва подшоҳ яке аз хизматгорони худро ба самти ҳамин савдогар фиристода гуфт ки аз кадом давлатед? хизматгор рафта омад ва гуфт ки онҳо аз давлати Ямананд. баъд султон боз пурсид ки онҳо чӣ мол доранд? вале дар ин саволи дуюм хизматгор ягон чӣ гуфта натавонист. боз подшоҳ як хизматгори дигарашро ба назди савдогар яъне бозаргон фиристонд ва ин ҳам низ ба саволи подшоҳ ҷавоби пурратар оварда натавонист. ҳамин тавр подшоҳ 6 хизматгори худро ба тарафи ҳамин бозаргон фиристонд, аммо ҳамаи онҳо як ҷавоби пурраро оварда натавонистанд. подшоҳ баъд дар сари ҳамин ҳикоя гуфта буд ки вақте ки ҳамин хизматгоронаш ба ваҷд меоянд ва мегӯянд ки чаро ту ба ин хизматгор маоши зиёд медиҳӣ, подшоҳ дар ин ҷавоб гуфта буд ки ҳоло ман ҷавоби инро баъд медиҳам. ва баъд аз ҳамин вақти муносиб истифода бурда султон ҳамон хизматгоре ки ба ӯ 40 маротиба зиёд динор медод ӯро ба назди бозаргон фиристонд ва ин хизматгор ҷавоби пурраро ба подшоҳ овард ва аз ин фурсати муносиб истифода бурда подшоҳ ҷавобашро ба дарбориён гуфт. офарин аҳсан мегам. хуб инак шурӯъ мекунем. шоҳҷаҳон парчами давлати ҷумҳури Тоҷикистон чанд ранг дорад? парчами ҷумҳури Тоҷикистон 3 ранг дорад. кадом рангҳо? сурх, сафед, сабз. хуб маъни дод кунед. хуб ва дар мобайнаш як тоҷ ва 7 стора аст. хуб ин ана ҳамин рангҳо чиро мефаҳмонад ба фикри шумо? ранги сурх ин хуне ки дар дили мо вуҷуд дорад ва мо ватанамонро хеле дӯст медорем. ранги сафед ин ки Тоҷикистон ҳама вақт соҳиби истиқлол ва пок мебошад. ранги сабз ин ки сабзазорҳову кӯҳсорони Тоҷикистон. офарин ана ҳамон тоҷе ки 7 ситора дорад маънои чӣ аст? Тоҷикистони тоҷдор. офарин 7 ситора 7 бародарон 7 иқлим. Бале. офарин аҳсан бошад. хуб инҷо мебинам тамоми маълумотнома оиди иштироки шумо ҳамин тавр Бале. дар озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст аз рӯи адабиёти кӯдакон наврасон ва осори шифоҳӣ аз номинатсияи мазкур аст. хуб шурӯъ мекунем. шеърҳо чанд адад шеър аз худ кардагӣ ҳастед аслан? зиёда аз 100 шеър. офарин аҳсан. устод Садриддин Айнӣ биёед эй рафиқон дарс хонем. ба бекорию нодонӣ намонем. ба олам ҳар касе бекор гардад ба чашми аҳли олам хор гардад. ба фикри шумо мактаб ин чӣ маъно дорад? мактаб гуфта чиро мефаҳмед шумо? мактаб гуфта он ҷое ки мо дар он ҷо илм меомӯзем, таҳсил мекунем, навиштану хонданро ёд мегирем. офарин.
بیاید اینجا میبینم در وصف مکتب یک شعر داشتید همون رو قرائت کنید. ای مونده قدم برای مکتب عالیست مقام و جای مکتب. مکتب سبب حیات باشد، مکتب سبب نجات باشد. برخیز و گذار خواب خود را، بر کف برگیر به کف کتاب خود را. رو اصلا پیشتر به مکتب، شفق است تو را اگر به مکتب. سعی بینمو علم و آداب، بهتر شریک خیر دریاب. تا در جهان عزیز باشی، با دانش و با تمیز باشی. آفرین، احسن. بهار عالم افروز به تاجیکستان قدم رنج نمود. در همین ماه مارت کدام جشن رو ما انتظاریم؟ کدام جشن ها میبیاید؟ جشن مادر، خب جشن نوروز. خب باشد. استاد ابوالقاسم لاهوتی یک گربه خیلی مکار خوابیده روی دیوار، چوجه گنجش که چیق شادان می آید نزدیک. چوجه یک ساییست، گربه همه هم نیست. دلیر چی کار میکند؟ دلیر شکار میکند. گمان مبر که شیر دلیر فرار میکند. اگر به جنگی پلنگ دلیر دوچار میکند. پلنگ ها رو به جنگ دلیر دوچار میکند. جنازه ها از آنها دلیر قطار میکند. دلیر چیکار میکند؟ دلیر شکار میکند. به مادرش جهان را دلیر نثار میکند. خب بهار آمد، صدای بلبل بلبل آمد، نسیمی فارم و بوی گل آمد. لباسی سبز را صحرا باور کرد، کلاه سبز سفید آلو بسر کرد. بهار آمد. بهار آمد، چمن گل پوش آمد. دل ما بچه ها در جوش آمد. آفرین آفرین. این شعر از کی است؟ این شعر از لطافت آفرین. کنجایوه. خب آفرین. سرودی ملی جمهوری تاجیکستان رو کی نوشته است؟ سرود ملی جمهوری تاجیکستان را گلناظر کردی نوشته است. آهنگی؟ آهنگی سریا داکوف. آفرین احسن. میگم استاد میرزا ترسونزاده تیرمو یک شعری بنهایت زیبا دارند. شهرتی بسیار دارد تیرما، نامی لنگردار دارد تیرما. دستی بالا روی خندان چشم سیل، دامنی پربار دارد تیرما. پهن کرده خوان زیبا در زمین، ناز نعمتهای دنیا در زمین. میکنند ما را بدر. استاد امینجان شکوهی اکا دمداروز. من با تو عراض، از برای چی دزدی کردی باز؟ تخمی مرغی من بردی از کتک، شکسته خوردی آن را به نمک. اکا دمداروز، من با تو عراض. خورد تو قلنفور یا بی پیاز، تو گریه کنی اساسی دهان. من تو را قپم، هرچی میکنم بال و پرت را قیچی میکنم. خب در وقت تحصیل تو از تحت دیل خان و خان و خان، دان و دان و دان. اسباب عالم کرده ساز، رسای مکتب تاز و تاز و تاز. با کتابی نغز شین و شین و شین، معنای آن را چین و چین و چین. گفتی معلم سنج و سنج و سنج، دایم بها گیر پنج و پنج و پنج. خب امروز بهای شما در مکتب چند است؟ با بهای من بهای 10 9 یعنی که از روی خال اگر گیریم، روی باش، از روی بال گیریم اگر ده، بهایتان نه، هشت. عالی است، خوب بله، است. بله. آفرین. استاد امینجان شکوهی مرغابی من چوجه برآورد، چوجه خود را کوچه برآورد. چوجه ها سایی کوچه دویدن، بران طرفی کوچه دویدن. مرغابی من از قفا دوید و غقه کنان تا جوجه رسید. چوجه ها در آب بازی چوجه ها در میکنند. آب بازی میکنند، آچه خود را راضی میکنند. معنای کلمه صلح به فکر شما زیر این معنا چی رو میفهمید؟ چی رو صلح، میفهمید؟ آزادی، خوشبختی. خب اینجا میبینم درباره صلح یک شعر زیبا است. خانه امید دنیا کشورم، کشوری پهناور و بختاورم. زین سعادت سر به گردون ها برم، حافظی آزاده بحر و ورم. آفرین. خب اگر پرسن که از هر دوی شما تاجیکستان را تا چه اندازه دوست می‌دارید چی میگویید بچه‌ها؟ اگر دل من خردکک باشد من تاجیکستان را با این بزرگی در دل خود جا نمودم
ва тоҷикистонро хеле зиёд дӯст медорам. ин лаҳза ман мебинам ки ба барномаи дурахшон сипоснома ва ифтихорномаҳои худро овардед ва ман боварӣ дорам ки гарчанд имрӯз ҳоло шумо хурдсол ҳастед, то синфи 11 шудан ҳоло дар пеш хеле озмуну олимпиадаҳои зиёд аст. Дар мактаб дар ягон олимпиада ният кардед ки соли ҷорӣ иштирок кунед? бале ман ният кардам ки дар озмуни аз фанни математика ва аз фанни забони модарӣ ширкат варзам Дар олимпиада? дар олимпиада, бале. Хоб. ва дар ин озмунҳо ширкат варзидам. устоди ман яъне муаллимаи ман турсунова гуфтанд ки то ҳоло хурд ҳастӣ ва мисолҳоро аз синфи 6 мегиранд ва ман ба муаллимам гуфтам ки то соли оянда маро ба ин озмун тайёр кунед. яъне ки бояд шумо аз синфи 6 Бале. иштирок кунед ва ҳоло омодагӣ дида истодед. Офарин. Инҷо мебинам шумо ҳарду бародар бо худ шохмот овардед. Ки ғолиб мебарояд? Номаълум аст. дар инҷо муайян гардид ки ғолиб баромад? бародари калонӣ? хоб бошад. Мушкилӣ дар чӣ буд? мушкилӣ дар он буд ки яке аз ҳамин фигураҳои ман дар ин ҷо ҷойгир шуда буд ва яке аз пиёдагардҳои додарам ба ин ҷо баромада ба ман ҳамла кард. ман дида будам ки дар ин ҷо омад буд, лекин дер дидам вақт уже рафта буд ки шоҳ ин ҷо гурехт. яъне ки ин ғолибияти бародарона аст. ҳеҷ гоҳ рӯ афтода нестед, дар хона меравед, боз идома медиҳед. офарин, аҳсан. ман дар ин барнома дониши худро сайқал дода фаҳмидам ки дониши ман чӣ қадар мукаммал аст. хоб яъне ки дар оянда боз кӯшиш мекунед ки боз донишат худро сайқал диҳам. офарин. Чӣ ният аст ки дар пеш дар соли 2026 ҳарду бародарон бояд фатҳ кунед, гузаред анами масалан мақсадро? Чӣ аст мақсади шумо? мақсади ман ин аст ки дар озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи супидонии китоб аст сазовори ҷой гардам. шумо? ман мехоҳам ки дар даври ҷумҳуриявии фуруғи супидонаи иштирок карда соҳиби мақоми аввал гардед. шумо мақоми аввал кардам. офарин, аҳсан мегӯям. хоб бачаҳо, имрӯз дар барномаи дурахшон ширкат варзидед. арзи сипос ва ман боварӣ дорам ки он чи орзуе ки имрӯз дар дили кӯчаки худ доред бо заҳмати устодон албатта ҷомеи амал мепӯшад, кӯшиш мекунед дар оянда як нафаре ки албатта ватансоз аст, ба ватан месӯзад дилаш. ва имрӯз ман мехостам ки дар фарҷоми барнома ягон сухане ки дар васфи ватан бошад, дар васфи модар бошад, дар васфи бизур дониш бошад. азизтарин чизатон чӣ аст дар бораи ҳамин бошад? Ягон сухани хуб гӯед. ман бо ту ватан ҳамеша масрур шавам, як лаҳза нахоҳам зи барат дур шавам. гар сонияе туро фаромӯш кунам, бар ҳурмати нону намакат кур шавам. шеъри акобир шарифӣ модар. азизу меҳрубонам кист модар? фурӯғи дидагонам кист модар? маро беҳтар зи ҷон донист умре, гиромитар зи ҷонам кист модар? ҳамин гуфта метавонем ки ватан ин модар аст. бале. барои чӣ? барои он ки ватан ба мисли модар яктост, модар низ ба мисли ватан яктост ва мо бояд ҳарду ин чизи муқаддасро чун гавҳараки чашм эҳтиёт кунем, дӯст дорем. ва шумо Тоҷикистонро чӣ гуна дӯст медоред? хеле зиёд, бениҳоят зиёд дӯст медорем. офарин, аҳсан мегӯям. хоб, бинандагони азиз, имрӯз дар барномаи дурахшон бародарон буданд ки аз шаҳри Бӯстон
аз мактаби хонандагони болояқати президентии шаҳри Бӯстон албатта шир кард, варзиданд ва чанд лаҳза бошад ҳам таби шумоёнро болида сохтанд. Гарчанд имрӯз хурдсол бошанд, ҳам кӯшиш карданд бо далериву ҷасурӣ, бо дархост кардан аз падару модарашон ба унвони барнома занг заданд, омаданд, иштирок карданд, ҷасурӣ карданд ва имрӯз соҳиби медали барномаи дурахшон ки аз ҷониби Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд аст, соҳиби медал мешаванд ва ин медали барномаи дурахшон як такон мешавад ки дар оянда онҳо рӯҳ баланд шаванд, дил гарм шаванд ба дониш, ки китобҳои зиёдро аз худ кунанд, шеърҳои зиёдро ва такондиҳанда ба озмун мешавад ки мераванд ба озмун ва соҳиби ҷойи арзанда мегарданд. хуб, арзи сипос ки ба барномаи дурахшон омадед. ман боварӣ дорам ки дар оянда ҳардуи шумо ҳамтун ҷавонӣ ва тандуруст мешавед, донишманд мешавед, як нафар табибӣ арзанда мешаванд ва дигар нафар омӯзгорӣ арзанда мешаванд ва барои давлату миллат хизматҳои худро арзанда мекунанд. офарин, аҳсан мегӯям. бинандагони азиз, ёдрас мешавем ки барномаи дурахшон аз ҷониби идораи телевизион ва радиои вилояти Суғд дар ҳамкорӣ бо Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд таҳия ва пешниҳоди шумо мегардад. агар шумо, фарзанди шумо, набераи шумо, худи шумо ё шогирди шумо дорои истеъдод ва лаёқати фавқулодда дар кадом намуди ҳунар ё истеъдод набошад, дошта бошед, пас рақами телефоне ки ҳоло барои шумо намудор аст, занг занед ё ба саҳифаи иҷтимоии барнома ки ҳам дар фейсбук ва ҳам дар инстаграм бо исми барномаи дурахшони телевизиони вилояти Суғд сабт шудааст, ворид гардед. албатта дархости худро гузоред. ба мисоли дигар қаҳрамонҳои барнома ки мебоянд иштирок мекунанд, албатта мо шуморо даъват мекунем. чун мегӯянд барои инсоният неъмати бебаҳо ин саломатӣ аст. худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед. хайр.